салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Дар ҷама корома када шидам, гуфтам кӯдакоро берун мебурам ки мебинам борон бурдистай. Ози мехоҳам майдачамона дар вана обозӣ доронам. Барои обозишна хеле тағорача гирифта будем. Чанд бошид обозӣ медоронам, беҳад маъқулаш меша. Коляскара дар берун ҷо ҳастай барои мондан, неки аму калити ҳамо гӯем ҷои коляскамониро ҳоли мо нагирифтем. Ай соҳиби хона бояд ҳамуро гирем. Худо хоҳад оз имрӯз пага хунук мешава. Дига ҳамуҷо мемонам, аимҷа пушонда кӯдака. Назия дадарта цаскашате. Пушонда меброрум, амҷода баъд коляскашкати часта прогулка меброем. Аз яка вақт коляская берун кина меброрем. Личени рафта омадистем. Барои ҳами коляска камтар дар кор мешавем. Барои хонада истода барои ҳами кӯдака инаиҷада мемонӣ кадоме ки надона да инаиҷаш вай бештар кунам камерара инаиҷашда якта пилёнкаи латтагирам хел мепартоӣ кӯдака мемонӣ ҳамхел об ба кран рехтанаш мегирӣ кӯдак беҳад гӯем маъқулаш мешава мешина дига вақташ хуш мешава ҳозир вай камтар гизалаги кардистай оварда обозиш медаронам инае корикои гирифтагим барои ванара ҷинодир омада вайка ози уборка кардам ҳама ҷоя корикоро андохтам бинед чӣ хел хушрӯа вай болои вайда почак хунук намехӯрада ғавсаш ҳастай неки вая ҷазир мешавад тез тез ғавса шустанаш проблемае и ҳами ранги сачоқай не камтара ғавсакай вая удобни нағзай тез тез алишкада меси олбои дафа дутая дига заказ мекунам барои алишкада истодан худо хоҳад вазима майдачамонам дорум иҷа инам хел кӯдака меандозем кӯдак обычно кӯдак гиря мекуна вақти обозиш медаронӣ кӯдак гиря мекуна обычно вай вақте ки обда меандозиш хеле удобна кӯдакда даруни об мефораша вақте ки дасткати мешӯшад додвой мекуна хаб када ой ҳозир крана киштам ҳозир гиряи сар ой тамом ҳозир тез обозиш медаронам ой тамом ҳозир гирён мекунам крана ахи крана мекушам ашикамаш о мерезам мешумша мефораша тамом ҳозир дӯстони азиз намихел обоз доронда шидам нини чамона ҳозир мехоҳам берун бурорум кӯдакора либосаша пӯшондам намихел ҳаво уже хунук шидаи мода намихел камизончаи ғавсакша пӯшондум ки бемалол хорава баъди обозӣ кӯдак чӣ хеле монда мешава уже чанд соат оли хоб мерава намехеза намихел ғавсака ки хушрӯами камизончаш уже ба фикрам ки баъди ягон моҳ уже камизони зимнӣ мепӯшем барое ки ҳаво беҳад хунук шидай ҳамхел шамоли хунук дора ки ях мекунӣ ҳозир меброрам кӯдакора бозӣ карда гардам анҷая дугонам кати гап зада суҳбат карда мешинем дугонаи тоҷика инҷа як ҳамсоямон ҳастай ҳамон кати мо буромадастем дӯстони азиз шаварам телефон кардам ки ҳозир наброи ябора борони сахт меборад дига буромада наметавонем барои муфтем броим як соата то дадаш омадана берун бозӣ кунам кӯдако я ҷоя қададаш медроем грезки озирас мешава дӯстони азиз барои квартира хостам камтар гап занам рости гап шав соати 8 бегаи шав буд рафтем торик буд ҳама ҷо видео накардам вай тараф унам доми охир он десен ҳамон тарафа гӯем камтар истараш квартира амҷада буд шамола гапза меша намеша возьма фикр хушрӯ намера возьма унҷа рафта шинам баъд
охири ҳамин домод давай квартира рафтем дидем рости гап соҳиби хона маъқул нашид як муш бадиюмш ки домоши хеле светли не ранги домои не тарафи мо даҷа адад кардаги ма мебром ҳама ҷо кушод гӯем хеле ҷои парковкаам ҷои мошинмониам кушоди хушрӯай вообще ҷои не площадка гӯем ҳама тараф васеи калони хушрӯай тарафи мо гӯем ба дар гирдомон магазино ҳаям хеле меброем чандта магазин аиш як чиза наёфти аюш меёви ҷои мо беҳтарин мегӯем да вай гӯем сари ҳамин саршавӣ ҳамин район да ҷои мо ҳамин квартира ҳо зиндагӣ мекардагимон авай охири ҳамин район дайда дальше дамоли домо сохтестана домои нав не ки вай тарафи хеле светли не ранги ҷои мо танг ҷои мошинмонӣ проблема хе рафтем хулоса гап ки тамоман маъқул нашид да ҳамин ҷо адад кардагии одам намедонам да ҷои нав зиндагӣ кунӣ бо камтар аюҷа дуртар равӣ намефоридаита гуфтам хай ҳозир ҳамин территория ҳамин домо ай домо ай например ай домо ҳамин домо ягонта биёвем беҳтар мешавад чем ус рафтан ҳам пошта рафтан омадани ма қин намешавад да айҷа синимат кунем уҷа дуртарай соҳиби хонара нарх навош 25 000 гуфт хонагира да инами дом як дагонаи ма зиндагӣ мекунад 15 000 да хонагира синимат кардеста ма 15 000 да як хонагӣ синимат мекунем гуфтум гуфт ки қимат моина да хонагира 15 000 да баъд гапи ҳаме ёдам дазад вай 25 000 мо гуфтем 20 да тия мегиремш ки не гуфт арзон накард квартирашда гап нест квартираш хушрӯне ки мебел тамоман ягон чи надошт ғайри ҳамун камтара кухни гарнитури як холодильникаш стиральная машина тоже надошт айхтона гуфт биёрен хай стиральная машина доштем мо айхмона мебурдем да уҷа да қишлоқ бекор истодаю ваучама рой карданиш будам чанд бор рой карданам нашид да ҳамҷа истода бекор ҳамура меовардем агар нақша 20 000 мекард ягон намуд мебел надошт мада нағз буд ки мебелои худма мебурдам кроваткои кӯдако гӯем хидмдая дивани хушрӯ шкафи купе фасон гирифтаниям как раз вай мешид ҷо буд да ҳама ҷо кушоди хушрӯ духонагӣ 66 квадрат кухниш калон ҳама ҷош кухниш кафел калидорош калон ҷои коляскамонӣ гӯем дута сета коляскара мемонӣ бимон ранг як комната калидорош беҳад маъқул шид не ки дворош безеб дворош домош хеле торики тёмни намедонам доми навае падезош камтари хеле нито да падезаш да ҳамо лифташ нилони парафтагӣ ба чи парафтагӣ буд тамоман маъқул нашид мада иҷои худмон даҷа адад кардагим уҷа рафтем чота нито тоф уҷа да мада тем боле дар шавӣ рафтем аха дилам сиёҳ шид нафоридаг ма гуфтам не дар кор нестая гуфтам ай ҳаминҷа мекомуду чи рафтем хиштоманам да маъқул нашид гуфт ки ҳам квартира яхтон 1000 бо беҳтарай ҳаминҷа зиндагӣ кардан гиред чо мекунем гуфт вай када алиш када вай кадан ки ма гуфтам як ҷоя зиндагӣ кунем нақсдарай ҳам як калон дар тори сармону ҳам вай меша ҷо калонтар меша барои кӯдакора худоро шукр сета шид ки бо давопарак гӯем вай бисёр меша бо чиз чорам бисёр мешада шамолай намедонам озима чи хел рафтеста хулоса гап квартира нагирифтем духтаро озима кофтестам аями территория агар ки ёвам иншалло аями территория мекучем агар ки наёвем то ёфтан мона ҳаминҷа зиндагӣ мекунем да то аями территория наёвем хона дидестем хонаи заминӣ агар ки ба нархи ки мо да гӯем дар кора ба ҳамон нарх агар ёфта тунем худо хоҳад якта хонаи заминӣ мегирем мо ами тарафҳои коттеҷни посёлок ами шаҳр гӯем да ами ҷое ки газа обу свет ҳама чи боша инам хеле дӯстони азиз ами спортивни костюм заказ кардагиам кадоми хоҳишманд боша заказоша зайнед кардан монаи ҳозики я линейкай халос айнами танагии худам ай турсия иншоалло ки ба наздикӣ борои турсия мебиёянд беҳад двойкову тройкови фасон заказ кардагим ҷинсовкаи остин дароз хатчам то зонуяй заказ кардагим беҳад ба зиби хушрӯяй иншоалло 2 ҳафтада омада мераса кадоми хоҳишманд боша марҳамат размеротона зайнед кардан монед дополнительно сурат дар кор боша роӣ мекунам суратоша
размеротуна гӯем вай када мемонин. Зайнит када мемонин. Чӣ ҷанг дорӣ ҳарди ту? дӯстони азиз, мо магазин дар омадем, пешаи хона омадан. Кӯдакҳо яктаи мороженагирӣ. Баъд нем хали чизи вредни дидам ки халялни ролтон омадагӣ будай. курини бинед значоки халял. Ман вақти фаҳмидам ки ҳаромай намегирифтам. Неки хели значок дорша дидам гирифтам. Ба яктаи семечка. Ай семечка иро нав мебинам ки дароза ки хели сафеда. Инаш хай бо якта роған, байне хали якта пузри барои кӯдакора. Майдак 32 рублай. Вообще ам як бор ду бор пуф мекунӣ, дим ранги мегӯи дурунш об дорад, тамом дига вай намеша. Намебароя пузри, якта хели печени гирифтам 94 рублда. Аз якуда чиракшон тайёр мекунам, ба инҷа айна порошоку картошка гирифтам. Камка ки чени зуру мерасади. Неми ҳадаҳая ки айберн меброи хай бароям хали рӯзора соза и чизи вредни. Абеди тез тайёр шава. дӯстони азиз, дар инҷа барои вегаҳа мантука дестам. Дар халдени чанқа кадуи буд, ҳамаша гузарондум тёрка пускада. пиёз майда кадам, ҳам манту ҳам самбуса мехоҳам кунам. ҳами кадуро тамом кунам, барои ки як 2 ҳафта шуд ҳами каду дами халденика буш ҳами халденика зер када чизеро ки мемонем бӯи ҳами каду мезанаша, бӯи ҳами мекуна, бӯям каду мекуна. барои ҳами вай имрӯз пакет дам печондум ша ҳами хеле буш истодан гирифт ҳами халденик да дига ҳам бегаҳ вай кадам. гуфтам мамирам гирифта кай як каданем рости гапи имрӯз ба пага ба пагаи дигаҳ монда ҳам хеле ина ирӯз шид гӯем 2 ҳафта қариб гузашт. кадуи калон буд. як бор самбуса кадам, ба фикр мо як бор самбуса кадам, қади тамом. дигарш мондагӣ буд. бисёрш кадуай неми так полни кадуай, дабулаш кадай тарафш камтарак пиёз майда кадам, як тавақи калон шид. яҷа хамир кадам мондагиём. хамирмам роди хай нормалне. Ба фикрам ҳам самбусада мераса ҳам байда. яҷа хамири нон май як сета фатирча борем хе серуғанак шуридам. шир обу руғанам хе. Нем хе лазимам то пазак ман бровардам мондам ай балкон. худо хоҳад вай мекунам. тез волама тuni када озиёр аввал намак мекунам, руған мекунам, вай мекунам. фаршма фарш ҳисоб мехӯрам фикрам чизе ки барои вая дуруни мантура. баъд иншоалло ки хамира тuni када уже то вая идам мехӯра хамира тuni када мантуи тез мепечонам. я дилис печонда монам ки кӯдако уже ба фикрам ки хошон гирифтай. ино я хӯронда хом мекунам, овози дуронда барои ки пага уже душанбе садик мераванд. баъд худам далши мондагиша печонда ва самбусаома далши корума мекунам. инам хе хулоса гап ҳосбулои столам хе холӣ кадам вай мекунам. қафои зуволам мешам. ҳам хе зуволама тина кадам ҳозир мебурам ака. ина фаршима овош уже буромадеста. овош бисёр меброям кадура. хай болои столима барда уже хамир мароз кардагиём яктаи дигаш дуруни вай духовка дай сета шид камтар дам гира вайш мекунам. коврикомам уже вай шидагиян да вақте ки духовкада пухтан мегирем хер саб сафед будан хардимшон ам хе рангошон безеб меша постепенно уже алиш кадан дар кор мекунам. чандташ пешинои хардагиём партофтум сиёшдаги будам хе сип сиё мешаванд. неки качестваш созад просто на вид неприятнее вақте ки ам халиай. вале худо хоҳад ин дафъа фикс прайс ки даромадам бояд тай дига мегирам иноё мепартом бо ма тез ина мебурам золама мепечонам мемонам. дӯстони азиз дариҷа мантуи ма ай чушидестай обош мондум
деталист када мондум. Якташа хай барахтарак мондум. Поёнгиш я 10 минут жуштестай. И бологиша ҳозир тайёр када мондум. Ва ҷуштидан гира. Иншаллоҳ ки тайёр мешава. Нам фарш мондахтаро аз яко вай мекунам. Дута аз булай дигам мондай. Дигаш. Ҳардиша самбуса мекунам. Ҳамин делист басай манту. Ина духтаро ма аз булай самбусара танакадам полиам хай руғанаша кидам. Нозиша мепечонам. Диямша танакада руған мекунам. Руғани Москва, руғани Колбу, семечка ҳамаш аралаша. Я ҷоя кадаги мамаша. Дӯстони азиз, мантуи калони ма тайёр шид. Бинед чанд қадар решидиям. Деҳқонӣ кадам ин дафъа. Хе калон омадиям. Хе калони бадам нестанд. Мешава хай. Адаҳа кадам ки корборум бисёртара ин рӯз. Ҳам хамир, ҳам гӯем самбусаву ҳам манту бо кӯдакои бояд обоздоронам охи. Вай, корум бисёртара ҳозир яко фарёдчон мекунам. Шинан тез бихӯран. Баъд вай мекунам. Баъд мебарам сарошона мешум. Худохоҳ бинем хел. Тайёр шид мантуи ма. Кефира намак кардам. Самбусам тайёр шид, мо нишонтон метиҳем агар ки успед кунам. Кадоме хурдеста боша ишёи тамом. Дӯстони азиз, якум листи самбусаи ма тайёр шид. Бинен чӣ хеле хушро омадан. Мантуро калон кардам. Самбусаро майда. Я листша майда кардам барои нами кӯдакоро хурданаш осон шава. Вақти калон мешкани ҳачи хела ҳама ҷоро баъд мерезонам. Майдаш нағзай ира барои кӯдакоро я лист дигар калон кардаким барои хурмона. Аҷоиб буд омадай бинен. Чӣ хеле майда чака. Ин листи дигаримон ҳам тайёр шид духтаро. Бинен чӣ хеле хушро омадай. Ниҳоят ба маззаи хушро омадай. Чашида дидем уже. дар инҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. дӯстони азиз, раҳмат барои тамошо ва дастгиритон. То влогҳои оянда худо нигаҳбонатон.